ассалому алейкум бинандагони гироми, нашри навбати барномаи иттилоъоти пайғом манзури шумост. Инак дар барномаи мо тамошо кунед. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ба ҷамоати деҳоти Косатарош сафари корӣ анҷом дода, аз ҷараёни корҳои бунёдкориву ободонӣ ва созандагӣ шинос гардид. бо мақсади саҳмгузорӣ дар рушди деҳот ва таъмини амнияти озуқаворӣ дар ҷамоати деҳоти Косатароши шаҳри Панҷакент сохтмони як фермаи чорводории муосир оғоз гардидааст. ин иқдом дар доираи омодагиҳо ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон амалӣ шуда, аз ташаббусҳои ҷиддии соҳибкорони маҳаллӣ баҳри эҳёи имкониятҳои истеҳсолии деҳот ба шумор меравад. ферма бо ибтикори соҳибкор Саидҷон Ҳусейнов дар бинои собиқ муассисаи чорводорӣ ташкил шуда, ҳоло корҳои пурраи таъмиру таҷдиди инфрасохторӣ ва муҳандисӣ дар он бо суръат идома доранд. тибқи нақша ферма имкони парвариши 150 сар чорвои калони зотӣ барои гӯшт ва 100 сар гӯсфанди зотӣ мериносро фароҳам меорад. ин иқдом на танҳо ба таъмини бозори дохилӣ бо маҳсулоти гӯштӣ, балки бо офаридани ҷойҳои нави корӣ ва баланд бардоштани сатҳи некуаҳволии аҳолии маҳаллӣ низ хизмат хоҳад кард. ба гуфтаи масъулин, дар самти нигоҳубини чорво ворид кардани зотҳои серҳосил ва истифодаи технологияҳои муосири чорводорӣ таҷрибаҳои беҳтарин ба роҳ монда мешаванд. зимни боздид раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода барои суръат бахшидан ба ҷараёни сохтмон ва ба таври сифатнок анҷом додани он дастурҳои мушаххас дод. интизор меравад ки бо ба истифода додани иншоот соҳаи чорводории деҳа ба марҳилаи нави рушд ворид гардад. соҳибкор Саидҷон Ҳусейнов дар ҷараёни сафари кории роҳбарияти шаҳр иттилоъ дод ки илова бар ферма сохтмони сардхона бо ғунҷоиши 300 тонна ва кургои дӯзандагӣ низ дар нақша аст. корҳо барои омодасозии заминаҳои техникӣ ва сохтмонӣ аллакай оғоз шудаанд. таҳкими инфрасохтор бо чунин корхонаҳои истеҳсолӣ ва коркарди маҳсулот имкони фароҳам овардани ҷойҳои нави корӣ ва баланд бардоштани иқтидори содиротиро фароҳам месозад. дар идомаи сафари корӣ раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода аз рафти сохтмони кӯдакистони хусусӣ ва фаъолияти коргоҳи истеҳсолии сафолаки роҳрави ширкати Асл дар ҳудуди ҷамоат дидан намуд. ҳамзамон дар шаҳраки Суғдиён ба масъулини коргоҳи масолиҳӣ ба фарсоиш тобовар дастур дода шуд ки омодагиҳоро дар муҳлати кӯтоҳ анҷом дода ва фаъолияти расмӣ оғоз намоянд. ин иқдомҳо бо мақсади беҳтарсозии шароити иҷтимоӣ, фароҳам овардани хизматрасонии босифат ва таъмини рушди устувори ҷамоат роҳандозӣ шудаанд. дар доираи омодагиҳо ба 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳраки Суғдиёни ҷамоати деҳоти Косатароши шаҳри Панҷакент майдончаи замонавии варзишӣ сохта шуд. зимни боздиди раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода таъкид гардид ки майдонча бо мусоидати ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди маҳсул ва тавассути бинокорони ширкати сохтмонии Асл бо истифода аз масолиҳи замонавӣ ва сифати хуб бунёд шудааст. масоати варзишгоҳ 44 ба 24 метр буда, барои баргузории бозиҳои футбол, волейбол ва дигар намуди варзиш шароити мусоид фароҳам оварда шудааст. раиси шаҳр ба масъулин дастур дод ки роҳраву саҳни даромадгоҳи майдонча ба тартиб дароварда шуда корҳои сабзкорӣ низ амалӣ гарданд. масъулин иттилоъ доданд ки дар соли 2025 дар ҳудуди Панҷакент бунёди 15 майдончаи дигари варзишӣ низ дар назар аст. ин иқдомҳо бо мақсади ташвиқи тарзи ҳаёти солим ва рушди варзиш миёни наврасону ҷавонон роҳандозӣ мешаванд. дар корхонаи муштараки Зарафшон машқи махсуси омодагӣ ба ҳолатҳои фавқулода баргузор гардид. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши хабарнигорони мо. бо мақсади таҳкими омодагии сохторҳо, вокуниш ба ҳолатҳои изтирорӣ ва баланд бардоштани ҳамоҳангии байни ниҳодҳои дахлдор, дар корхонаи муштараки Зарафшон воқеъ дар шаҳри Панҷакент машқи махсуси омодагӣ ба ҳолатҳои фавқулода баргузор гардид. дар машқи мазкур муовини раиси шаҳри Панҷакент Мурод Шукурзода, муовини раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании вилояти Суғд Алишер Холов, масъулини кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи шаҳр, инчунин роҳбарият ва кормандони корхона фаъолона иштирок намуданд.
машқ бо сценариyaи рахнашавии шартии як қисми пулоишгоҳ баргузор гардида дар он тартиби вокуниш ба ҳолати изтирорӣ аз ҷумла эвакуатсияи саривақтии кормандон аз минтақаи хатар, чорабиниҳои маҳдудсозии омили хавфнок, ҳамоҳангсозии гурӯҳҳои наҷот, расонидани ёрии аввалияи тиббӣ ва хомӯшсозии манбаи эҳтимолии зарар тамрин гардид. намояндагони кумитаи ҳолатҳои фавқулода зимни машқ таъкид намуданд, ки баргузории чунин чорабиниҳо дар корхонаи истеҳсолӣ имконият медиҳад, ки кормандон дар ҳолатҳои воқеии эҳтимолӣ чораҳои заруриро бо суръат ва самаранок амалӣ намоянд. ҳадафи асосии машқ баланд бардоштани сатҳи огоҳии кормандон, санҷиши омодагии сохторҳои маҳаллӣ ва таҳкими ҳамкории байни идоравӣ мебошад. дар охири машқ фаъолияти иштирокчиён аз ҷониби масъулин қаноатбахш арзёбӣ гардид ва таъкид шуд, ки чунин тамринҳо дар дигар корхонаҳо низ идома хоҳанд ёфт. адибони ваҳдатсаро таҳти чунин унвон дар китобхонаи марказии шаҳри Панҷакент маҳфили адабию фарҳангӣ баргузор гардид. дар заминаи нақшаи чорабиниҳои шӯрои вилоятӣ ва шаҳрии ҳаракати ваҳдати миллӣ ва эҳёи Тоҷикистон ба ифтихори 28-мин солгарди имзои созишномаи умумии истиқрори сулҳ ва ризояти миллӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар китобхонаи марказии шаҳри Панҷакент маҳфили телевизионӣ адабию фарҳангӣ таҳти унвони адибони ваҳдатсаро баргузор гардид. ин маҳфилро муовини раиси шӯрои ҳаракати ваҳдати миллӣ ва эҳёи Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент Аббос Ҳамросода ҳусни оғоз бахшида мақсаду мароми омодагӣ ба ин санаи фархундаи таърихиро шарҳу изоҳ дод. мудири шӯъбаи рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи дастгоҳи раиси шаҳр Шириншоҳ Нуруллоев, раиси бахши панҷакентии иттифоқи нависандагони Тоҷикистон устод Исмоил Зарифӣ зимни суханрониҳои хеш дар бораи аҳамияти таърихӣ рӯзи ваҳдати миллӣ ва нақши бузурги асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Имомалӣ Раҳмон дар имзои ин созишномаи умумӣ андешаву мулоҳизоти хешро баён намуда аз ашъори хеш порчаҳои шеърӣ қироат карданд. сипас аз тарафи шоирони ҷавон, хонандагону донишҷӯён, ғолибони озмунҳои даври шаҳрӣ, вилоятӣ ва ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи доноӣ китоб аст дар бораи Тоҷикистон рӯзи ваҳдати миллӣ порчаҳои шеърӣ қироат карда шуд. дар ин маҳфили хеле зебо суруду таронаҳои Озари Зариф, Дилёб Қурбонов ва рақси мавзуни тарбиятгирандагони кӯдакистони рақами 7 хотири ҳамагонро шоду масрур гардонид. сармутахассиси китобхонаи марказии шаҳри Панҷакент Наргиз Ҷалилова барои баргузории чунин як маҳфили зебо ба роҳбарияти шӯрои вилоятӣ ва шаҳрии ҳаракати ваҳдати миллӣ ва эҳёи Тоҷикистон арзи сипос кард. сипас дар як фазои тантанавӣ аз тарафи роҳбарияти китобхонаи марказии шаҳри Панҷакент ба иштирокчони фаъоли ин маҳфили хеле зебо сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим гардид. мутобиқи нақша аз ин маҳфил гузориши муфассал дар арафаи ҷашни фархундаи 28-мин солгарди рӯзи ваҳдати миллӣ таҳия ва манзури тамошобинон хоҳад шуд. дар шаҳри Панҷакент аввалин раёсати ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди ташкилоти қарзӣ ғайрибонкӣ васл ба фаъолият оғоз намуд. мутаваҷҷеҳ бошед ба гузориши дигари барнома. дар маркази шаҳри Панҷакент боз як маркази хизматрасонии бонкӣ ифтитоҳ гардид. бо буридани лентаи рамзӣ ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди ташкилоти қарзии ғайрибонкӣ васл ба мизоҷон дари худро боз намуд. дар маросими кушодашавии бонк мудири шӯъбаи рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи дастгоҳи раиси шаҳр Шириншоҳ Нуруллоев иштирок намуда сухан гуфт. тақозо мекунам ки пешвои муаззами миллат
дар мулоқот бо соҳаи кишоварзон дар шаҳри ноҳияи данғараи вилояти хатлон чунин иброз карданд ки имрӯз ҳар як ташкилоти хурзии бонкиро зарур аст ки барои боз ҳам баланд бардоштани сатҳи зиндагии мардум имтиёзҳои дарозмуҳлатро пешниҳод намояд. мо боварии комил дорем ки кушодашавии чунин иқдом барои тамоми сокинони шаҳру деҳоти Панҷакент боз ҳам хизматҳои имтиёзнозро инъикос мекунад. ва муҳтарам ҳозирин, ҳамаи мо шумо медонем ки мо дар остонаи таҷлили 28-мин солгарди рӯзи ваҳдати миллии ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорем ки кушодашавии чунин бонк барои сазовор истиқбол намудани 28-мин солгарди рӯзи ба имзо расидани созишномаи сулҳ ва истиқрори миллӣ дар ризояти миллӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон инъикос мегардад. ман аз номи мақомоти иҷроия кулли шумо ва дар симои шумо кулли мардуми фарҳангдӯсту фарҳангпарвари шаҳри бостонаи Панҷакентро бо фарорасии 28-мин солгарди рӯзи ваҳдати миллӣ шодбош мегӯям. раиси раёсати ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди ташкилоти қарзии ғайрибонкӣ Васл Тютин Олег Сергеевич, сардори маркази хизматрасонии бонкӣ дар шаҳри Панҷакент Манучер Шодиев иштирок ва суханронӣ намуда таъсис ва ифтитоҳи маркази нави хизматрасонии ин ширкатро ба ҳамагон муборакбод намуда аз мақсаду мароми бонкдорӣ ибрози андеша намуданд. Сегодня в соответствии с утвержденной стратегией нашей организации мы открываем двери нового центра банковского обслуживания ВАСЛ. Для нас это сегодня не просто открытие нового офиса, для нас сегодня это часть большого пути, который мы направляем с целью сделать наши услуги доступнее, проще и легче. Офисы ВАСЛ уже работают в городах Душанбе, Худжанда, Бохтара и Куляба. В соответствии с нашей стратегией мы пришли в город Панҷакент с четкой целью сделать наши услуги доступнее для нашего населения. На сегодняшний момент ВАСЛ предоставляет широкий спектр банковских услуг от QR-платежей до более чем 250 государственных услуг, денежные переводы и получение денежных средств в банкоматах, которые работают для нас, для нашего населения в режиме 24 часа в сутки, 7 дней в неделю. марказ бо техникаву таҷҳизот ва дастгоҳи махсуси муосири бонкдорӣ муҷаҳҳаз буда кормандони соҳибтаҷриба ба мардум хизмат мерасонанд. дар ин маркази хизматрасонии бонкӣ дорои системаҳои ҳозирзамонӣ худкор насб карда шуданд ки барои зуд ва муносиб гузарондани амалиётҳои мизоҷон шароити мусоид фароҳам меоранд. бояд гуфт ки дар ин ҷо мутахассисони соҳа кору фаъолият бурда ба мизоҷон бо сифати баланд ва муоширати хуб хизмат мерасонанд. сокинон бошанд қулай ва дастрас аз ин бонк истифода хоҳанд бурд. ёдовар мешавем ки ташкилоти қарзии ғайрибонкӣ Васл аз соли 2019 инҷониб фаъолият дошта ташкилоти молиявии инноватсионист ки ба рушди иқтисоди ғайринақдӣ дар Тоҷикистон нигаронида шудааст. ҳадафи асосии ширкат бо омезиши инноватсия ва технологияҳои муосир буда стандартҳои нави хизматрасониро муқаррар мекунад. гузориши Мюниса Тамулоева ва Шоҳусайн Солиҳов. барномаро идома медиҳем. кӯчаи 50-солагии Тоҷикистон мумфарш ва гулпеш карда мешавад. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши ҳамкорони мо таваҷҷӯҳ намоед. به استقبال جشن بزرگ ملی 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان کارهای آبادانی و سازندگی در تمام گوشه و کنار کشور با مرام ادامه دارند. در شهر و دهات پنجکент نیز به خاطر سزاوار پیشواز گرفتن از جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی بنیاد و تعمیر انشاءات‌های ساحه‌های گوناگون جریان دارند. نمونه این گفته‌ها منفعش و گلپوش کردن کوچه 50 سالگی تاجیکستان است. کوچه مذکور که از خیابان رودکی تا فرودگاه شهر طول کشیده است، منفعش و خطی سبزی بین آن گلپوش کرده می شود.
ҳоло бинокорони ширкати сохтмонии асл бо ҷалби техника ва роҳсозон ба мунфарш кардани қисмати болоии роҳ шурӯъ карданд ва рӯзҳои наздик он дар масофаи беш аз 1 километр анҷом дода мешавад. кормандони корхонаи фаръӣ хоҷагии манзили коммуналӣ бошанд дар оғози ин кӯча дар гулгашти байни роҳ ба шинондани гулҳои мавсимии гуногун ранг машғул ҳастанд. бо анҷоми мунфаршкунӣ ва шинондани гулҳо дар ин кӯчаи серрафтуои шаҳр барои ҳаракати нақлиёт ва сайругашти сокинон шароити боз ҳам созгор муҳайё хоҳад шуд. дар маҷмӯъ соли равон дар шаҳр бо истифода аз ҳамаи сарчашмаҳои маблағгузорӣ мунфарш кардани 24 километр ва қумпӯшу таъмир намудани 60 километр роҳу кӯчаҳои маҳаллӣ пешбинишуда ҳоло корҳо дар ин самт ҷараён доранд. идомаи барнома. дар ҳар баромади худ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар бораи дастгирии қишри ниёзманди ҷомеа қайд мекунад. робита ба ин мавзӯъ ронандаи хатсайри панҷакент рукнобод абдулло бозоров рӯзҳои ҷумъа ва дар арафаи идҳо ба мусофирон ройгон хизмат мерасонад. дастуру ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон оид ба дастгирии қишри ниёзманди ҷомеа сармашқи кори роҳбарият ва кулли кормандони ҷамъияти саҳомии шакли кушодаи даврон мебошад. робита ба ин мавзӯъ бархе аз ронандагони хатсайри панҷакен рукнобод дар рӯзҳои ҷумъа ба мусофирон ройгон хизмат менамоянд. ба ин ронандаи хатсайри мазкур абдулло бозоров мисол шуда метавонад ки ин кори хайру савобро ӯ барои дастгириҳои паёпаи пешвои муаззами миллат медонад. мусофирон дар ҳар истгоҳ ба сиёсати адолатпарваронаи пешвои миллат даст ба дуо мебардоранд. ҷумъа кунанда халқи мажнун ройгон хизмат кунанд дар uchun katta rahmat. Sizlar doimo umiddan kelsin, doimo xalqga xizmat qilyapsizlar. Rahmat. Assalomu alaykum muhtaram boshandagoni shahri Panjakent ki imroz Abdullo Shofir az Shamondiyoти баланд ki Nignot man Solih Nasriddin ki dar ham moshin shastam dar ro'zi juma hamma mardak pesham iqdom girifte بود. باز اثری نو همروز آدم ها را بیپول برده آماده ایستاده است. ما تشکر میگوییم به همین خیلی صاحب کارا که مردم را دستگیری میکنند. سلامت باشید. همین خیلی به همه عبدالله جان پیروی کنید. خیر رسول خدمت بکنید از اون جمله صحبت راننده باشم همین کار را اسلام کرده و ایستاده است. البته این سخاوتمندی عبدالله بازارов باری اول نیست. او در عرفه عید قربان یک دستورخوان ایدانه برای بیماران بیمارخانه کسلی‌های روحی گشوده بود. البته این سخاوتمندی عبدالله بازارov ناچیز باشد هم قید میکند خودی او جواب به غمخوری‌های پیوسته پیشوای معظم ملت بر رانندگان است. زیرا اینقدر راه‌های آباد حتی در دهه‌های دوردست‌ترین این محصول زحمت‌های شبانه روزی اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان میباشد. بینندگان گرامی به یک اعلان توجه نمایید. санаи 11 июни соли 2025 тахминан соатҳои 7 субҳ ноболиғ Собиров Алибек Мирзосабурович санаи таваллудаш 7 апрели соли 2010 истиқоматкунандаи шаҳри Панҷакент маҳаллаи Меҳробод хонандаи синфи 8 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 111 шаҳри Панҷакент аз манзили истиқоматиаш баромада рафта ба самти номаълум бедарак ғайб задааст. бинобар ин аз сокинон эҳтиромона хоҳиш менамоем ки дар сурати ба даст овардани маълумот нисбати ноболиғ Собиров Алибек Мирзосабурович ба телефонҳои 02 102 ва ё 92 943 15 15 ё ки ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент хабар диҳанд. рақамҳои телефонро такрор мекунам 02 102 ва ё 92 943 15 15. тамошобинони азиз, дар ҳамҷо барномаи иттилоотии пайғом ба поён мерасад. барои ҳар яке шумо саломатиро хоҳонем. хайр, шоду пирӯз бошед.